марде ба ҳамсараш рафтори бад мекард, доимо қалбашро мешикаст. рӯзе ба ҳамсараш мегӯяд, ки дарҳол дастархон омода кунад. зан дастархонро омода мекунад, хӯрокро назди шавҳараш мегузорад. мард ба хӯрок хӯрдан оғоз мекунад. хӯрок бенамак омода буд. пас аз чанд луқмае аз ҳамсараш намак мепурсад. ҳамсар ба мард мегӯяд: ту хӯрдан гир, ман намакро меорам. мард пас аз ҳар луқмае садо мебарорад: намак куҷо шуд, намак куҷо шуд. зан ҳам садо мекунад: ҳозир меорам. мард ба ҳамин тавр хӯрда сер мешавад. мард ба фикр медарояд, ки қалби ҳамсарашро боз шикастааст. ва ҳамсарашро назди худ мехонаду узрпурсӣ мекунад. зан баъди чанд лаҳза намакро ба мардаш дароз карда мегӯяд: марҳамат гиред. мард мегӯяд: пас аз тамом кардани хӯрок намак чӣ лозим аст? зан мегӯяд: баъди қалбамро шикастан узрпурсӣ чӣ лозим? узрпурсӣ ба мисли намакест, ки пас аз сер шудан ба дастархон меояд. дӯстони азиз, кӯшиш кунед, ки қалби ҳамсарро нашиканед. қалб муҳаббат аст ва танҳо муҳаббат мехоҳад. шавҳари ҳақиқӣ онест, ки ба ҷои шабҳот шафқат ҷо мекунад, ба ҷои ашки чашм ишқи самимӣ мебахшад. ҳуқуқҳои зан болои мард чунинанд. якум, шавҳар бояд хонуми худро эҳтиром кунад. дуввум, дар умури хона ба ӯ кӯмак расонад. севум, либос, хӯрок ва дигар заруриятҳои онро пурра кунад. чорум, латтукӯб накунад. аз китоби ахлоқи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ибрат гирад. худоҳофиз.